шумо моҳош ҳам ҳисоб кунен ва ба назар бигирен ки ва ҳамун алиментспории шуморо бекор мекунанд ё ки қатъ мекунанд. метавонед ки рафта дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе муроҷиат кунед, ҳамуҷа ҳам рассамошка мекунанд ва ба ҳамин хотир ҳар гапҳое ки беасос ба ӯ гапҳои беасос бовар накунед. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълумай ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. Бародарони азизу гироми қадр, фаромӯш накунед ки имрӯз охирон рӯзи билетфурӯшии конкурсай. Нафарҳое ки мехоҳед билет харидорӣ кунед, ҳозир 500 ё 600 донаи дига билет мондагӣ ҳастай. Ба 500 рубл 5 дона билет, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай, дар WhatsAppш чектона равон мекунен. Рӯзи 14 декабр мо финал мондагием. Конкурс ҳамагӣ 63 дона приз дора. Ҳаракат кунем бародаро, охирон шанси шумоай. Хоб, чӣ хеле ки бисёри шумо дар комментарияҳо менависондем ки даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шид ё ин ки не. Ё бисёри баъд савол менависондем ки барои чӣ фармон оиди даъватшавӣ ба хизмати ҳарбӣ тамомшавиш набиромадестай. Имрӯз фармон аллакай биромад, официально дар ҳама ҷо нашр шид. Бисёри мумкин аллакай дида бошен. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призофи тирамоҳӣ пурра ба анҷом расид ва тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбира пурра ба анҷом расониданд. Акнун дар инҷа боз як саволи дигар ба миён меояд ки призофи баҳорӣ кай сар мешавад. Бисёри шумо дар ҳамин мавзӯъ ҳам савол пешниҳод мекунед. Аз 1 апрел то 27 мая давом мекунад ва солҳои таваллуде ки 1996 мебошад, агар ки 27 солара пир карда бошанд, дар призофи баҳорӣ аллакай аз даъват ба хизмат озод мешаванд. Дар ҳамин мавзӯъ бисёр савол пешниҳод мекарден. Шумо моҳош ҳам ҳисоб кунен ва ба назар бигирен ки шумо аллакай 27 сола кишиден, аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавен. Ибад як хабаре ки бениҳоят шумо бисёр интизор буден, оиди фармони даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расиданаш биромад ё ин ки не, ва ина мо видео кардему ба маълумоти ҳамаи шумо расонидем, гарчанде ки мо тақрибан 3-4 рӯз пеш як видео карда будем ва гуфта будем. Барои нафарҳое ки огоҳ набуданд, хостем ки як бори дигар бифаҳмонем, чунки дар комментарияҳо бениҳоят ҳар рӯз савол зиёд буд. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳое ки роӣ кардагиен ҷавоб мегардонем. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам, бародарони азизу гироми қадре, ки агар бихоҳанд фаҳмидан запретошон кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, ё агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан ки запрет доранд ё ин ки не, шумо метавонед дар инами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст WhatsAppшда бинависонен, проверка мекунам ва ҷавоби аниқа дуруста барои шумо мега. Ҳатман дар WhatsApp бинависен. Алик Music нависондай. Ассалому алайкум бародар, як савол доштум. ҳатман ҷавоб медоден. Масъала дар бораи алимент. Ман алиментро дер накарда медодам, аммо кӯдакҳоро гирифта ба Русия рафт. То ҳол хату хабар нест. Алимент чӣ мешавад? Ман қарздор намешавам. ҳуқуқи то омаданашон қатъ кунам, пас омадан бо давом диҳам, беқарз шавад. Хоҳиш ҷавоб медоден. Дар ҳолате ки ба Федератсияи Русия сафар кардагӣ бошанд, шумо метавонед ки бо тариқи ана ҳамун картаҳо пула перевод кардан бигирен, яъне алименти худтона супоридан бигирен. А дар ҳолате ки шумо гуфтаистед ки ягон хати хабар нестай, яъне ки бенишон шидагӣ бошанд аллакай, шумо метавонед дар ҳамун суде ки ҳалнома бировардагиай оиди супоридани алимент рафта муроҷиат кунед ва ҳамун алиментсупории шуморо бекор мекунанд ё ки қатъ мекунанд. Як каси дигар нависондай. Ассалому алайкум бародар. Донишгоҳ ма вастанавид кунам. Хизмат мебарам, мегуфтен ака, бахшиш аввалан. Дар ҳолате ки шумо донишгоҳтона вастанавид мекунен ва айни дарсҳо бошаву дарса хондеса бошен, не, ба хизмати ҳарбӣ даъват намекунанд. Як каси дигар нависондай. Ака, ассалому алайкум. Бачаи ма дар Россия хизмат кард. Дар Тоҷикистон хизмат мекунад ё ин ки не? Дар ҳолате ки дар Русия хизмат кардагӣ бошанд, дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай озод мебошад. Ё дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар хизмат кардагӣ бошад, дар Русия озод мебошад. Нафарҳое ки двойной гражданин бошанд агар.
Мирзоев нависондай. 10 рӯз ши телефонма овардан шона. Истифодаш мебарам. То 23 декабра иҷозат додагиянд. Дар куҷо рассамошка кардан метонам? Метонем ки рафта дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе муроҷиат кунен, ҳамуҷадам рассамошка мекунанд. Ё ки тамоми таргови центрои шаҳри Душанбе мерен, дар ҳамуҷарам ба қайд мегиранд. Як кас нависондай аз вақте ки патент биромада буд. Ҳар сол меган 3 сола бояд шавад. Хай ба гуфтаи мардум ба меган кор кунӣ. Агар ба ин рӯзо бисёр гапҳо мешунавӣ ва мардум бисёр гапҳо мегӯянд, лекин ҳар чизе ки тасдиқ мешава, ҳар қонуне ки қабул мешава, дар чорчӯбаи қонун гап занем, хубтар мешава. Ва ба ҳамин хотир ҳар гапҳое ки беасосай, ба ӯ гапҳои беасос бовар накунед. Як каси дигар нависондай барои чӣ саволи мара ҷавоб наметиҳед? Мигратсионка чанд рӯз муҳлат дорад. Мигратсиони картаи чиро дар назар доред шумо? Мисол мегирем, агар мигратсиони карта шумо гости ба қайд бигирен, танҳо 3 моҳ метавонед ки ба ҳамун мигратсиони карта дар Федератсияи Русия боқӣ бимонед. ё ки работа агар ба қайд бигирен 1 сола. Бародари азиз, мигратсиони картаи чиро дар назар доред? Яъне ки бо кадом роҳу восита? Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака. Телефон харидам Redmi 11 Pro. 1,5 сол шид. Рассамошка мекунам ё ин ки не? Телефонҳое ки пештар харидорӣ кардагӣ ҳастен, шумо пул пардохт намекунед. Телефонҳое ки нав харидорӣ мекунед аз мағоза ё ки аз дигар ҷоҳо нав мебошад, ана ҳамун телефонҳо бояд ба қайд гузошта шавад ва маблағ барои рассамошка пардохт карда шавад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум. 500 рубли русӣ ё ин ки тоҷикӣ? Агар тоҷикӣ мебуд 500 сомон мегуфтам. Ба фикрам ки 500 рубл гуфтагием дар видео. Холмуродова нависондай: ака кредит телефон гирифтам, 1 сол мешава. Наспоридамаш, ягон проблемам мешава? Тоҷикистон рафта метавонам ҳамирам ҷавоб битен, илтимос. Бале, шумо метавонед ҷумҳурии Тоҷикистон биёен, лекин кредити шумо фоиз хӯрдан мегира ва шумо дар ҳама ҳолат уҳдадор ҳастед ки қарзи гирифтатона пардохт кунед. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака. Як бача бошӣ, не ки документи якбачагӣ надошта бошӣ. Хизмат мебаранд? Шумо вақте ки ҳуҷҷати яккаписарӣ надоред ва шуморо агар ба номтон повистка равон кардан, ба ҳамун комиссарияти ҳарбии ноҳиятон мерен ва ҳуҷҷатҳои лозимиро мегирен ва пешниҳод мекунен, баъдан шуморо ба қайд мегузорану ҳуҷҷатон метиҳанд. Бародар, дигар ба номи шумо повистка равон карда намешавад. Як каси дигар нависондаи: ай Россия телефон барӣ, кор фармонӣ 1 моҳ. 4 моҳ кор нафармонӣ. Россия биёри бода, Россия кор мекуна ё не? Маълумоти пуррате ака. Бале, бародарои азиз, телефоне ки миёрен шумо рассамошкаш накунед, агар телефон худаш аз кор намемона. Ҳар як телефон ҷои симкартамонӣ дорад. Яъне ки ҳамун ҷои симкартамониш дигар симкартаҳои тоҷикиро ки шумо бигузорен, кору фаъолият карда наметавонед. Дар ҳолате ки шумо бо обратно ба Россия мерен ё ба ягон давлати дигар ки сафар карден, симкартаи ҳамун давлата гирифта мемонед дар телефон, кор мекунад 100% бародаро. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.